бозиҳои даври аввали ҷоми конфедератсияи футболи осиё дар гурӯҳи F миёни дастаҳои футболи Насафи Ӯзбекистон ва Олои Қирғизистон баргузор гардид. ин вохӯрӣ дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе сурат гирифт. дастаҳо дар 45 дақиқаи қисмати аввал бозии пӯшидаро анҷом доданд. ҳамин буд ки ба ҳарду ҷониб имкони рахна кардани дарвозаҳои ҳамдигар пеш наомад ва қисмати аввали дидор бидуни задани гол ҷамъбаст шуд. футболбозони дастаи Насаф баъд аз 15 дақиқаи танаффус гӯё роҳияи дигар гирифтанду услуби бозии худро каме тағйир доданду бештар ба хати ҳамла таваҷҷӯҳ зоҳир намуданд. ҳамин буд ки дар дақиқаи 52-юми рақобат ҳуҷумҳои пайдарҳами футболбозони Насаф натиҷаи дилхоҳ ба бор овард. дар дақиқаи 52-юми рақобат нимуҳофизатгари дастаи Насаф Суҳроб Нуралиев тавонист ки тӯбро ба дарвозаи Олой ворид намуда ҳамин тавр ҳисоби дидор боз шуд. баъд аз кушода шудани ҳисоб футболбозони дастаи Насаф ба худ боварии бештар пайдо карданд ва ҳамин буд ки бо гузашти 6 дақиқаи дигар бори дуюм дарвозабони дастаи Олойро маҷбур карданд то тӯбро аз дохили тури дарвозааш берун орад. голи дуюми дастаи Насафро Шоҳмалик Комилов дар дақиқаи 58-ум ба самар расонид. бо гузашти 6 дақиқаи дигар аз голи дуюм футболбози дигари дастаи ӯзбекистонӣ Ҳусейн Норчиев зарбаи сеюми нишонраси Насафро иҷро кард ва ҳамин буд ки ҳисоб 3-0 гардид. дар дақиқаи 75-уми рақобат Ҳусниддин Алиқулов низ исми худро дар феҳриsti нафарони голзада сабт кард ва ҳамин тавр дастаи Насаф дар даври аввали вохӯриҳои гурӯҳии ҷоми конфедератсияи футболи осиё дар гурӯҳи F тими футболи Олои Қирғизистонро бо ҳисоби 4-0 шикаст дод. ҳамакнун Насаф дар даври дуюми бозиҳои гурӯҳӣ бо дастаи Хуҷанди Тоҷикистон бозӣ мекунад. ин вохӯрӣ рӯзи 17 май ба нақша гирифта шудааст. дар даври охири рақобатҳои гурӯҳӣ тими футболи Насаф рӯзи 20 май бо дастаи Олтинасири Туркманистон рақобат мекунад. пас аз анҷоми бозии Насаф бо Олой дар толори маҷлисгоҳи варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ нишасти матбуотии дуҷониб бо ҳузури хабарнигорон доир шуд. нахуст Нумонҷон Юсупов сармураббии тими Олой ки дар ҳузури хабарнигорон суҳбат мекард иброз дошт: аз аввал медонистем рақиби қавӣ дорем, зеро тими Насаф яке аз довталабони садрнишинии ин гурӯҳ маҳсуб мешавад. вай гуфт бозигаронаш талош карданд бозии хуб нишон диҳанд, аммо дар ниҳоят таҷриба ва маҳорати бозигарони Насаф тақдири бозиро ҳал кард. вай дар посух ба саволи хабарнигорон гуфт яке аз сабабҳои шикаст ҳайати ҷавону камтаҷриба буд ва бо ин ки дар қисми аввал тавонистем муқобилияти хуб нишон диҳем, вале ду хатои муҳофизатгарон дар оғози қисми дуюм рафти бозиро комилан ба фоидаи Насаф кард. сипас Рузиқулбердиев сармураббӣ ва як бозигари тими Насаф назари худро дар бораи бозӣ иброз доштанд. Бердиев гуфт дастпарваронаш дар қисми аввал ҳам чанд имконияти хуб доштанд, аммо бо самар набуданд. ба ақидаи ӯ бозигарони Насаф дар қисми дуюм бозиро беҳтар созмон доданд ва дар натиҷа ба чунин пирӯзӣ даст ёфтанд. вай дар хусуси ин ки чаро дар нимаи аввал голе ба самар нарасид гуфт: тамринҳои ахири дастаи мо дар шароити обу ҳавои фарқкунанда баргузор шуда буданд. бинобар ин бозигарони Насаф дар қисми аввал худро ба обу ҳавои майдон мутобиқ карданд, вале дар қисми дуюм кор ранги дигар гирифту ниҳоятан дастпарваронаш ғолиб гардиданд. ду дастаи футболи Тоҷикистон Хуҷанд ва Равшан бозиҳои аввалини худро дар мусобиқаи ҷоми конфедератсияи футболи осиё доир намуданд. бозиҳои гурӯҳи F-и мусобиқоти мазкур дар шаҳри Душанбе дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ ҷараён дорад. дар доираи бозиҳои марҳилаи аввали гурӯҳии ҷоми конфедератсияи футболи осиё дастаҳои Алтинасири Туркманистон ва Хуҷанди Тоҷикистон байни ҳам дидор анҷом доданд. ин вохӯрӣ аз ибтидо то ба анҷом ҷолибу диданӣ сурат гирифт. дар дақиқаи 15-уми рақобат ҳамлагари дастаи Алтинасири Туркманистон Олтимурод Анатурдиев тавонист ки тӯбро ба дарвозаи дастаи Хуҷанд ворид созаду ҳамин тавр тими футболи туркманистонӣ бартариро ба даст гирифт.
аммо баъд аз 2 дақиқаи ҳисоб боз шудан футболбози дигари дастаи Алтинасир Бердимурод Раҷабов корти сурх гирифту аз майдон ронда шуд. ҳамин буд ки дастаи Алтинасир шуруъ аз дақиқаи 18-уми рақобат 10 нафара бозиро идома дод. дар дақиқаи 25-уми рақобат бошад футболбозони дастаи Хуҷанд як ҳуҷуми бархостро созмон доданд ки натиҷаи дилхоҳ ба бор овард. ҳамлагар Артем Сердук тӯбро ба дарвозаи дастаи Алтинасир ворид сохт ва ҳисоб 1-1 шуд. аз ибтидо то анҷоми вохӯрии футболбозони дастаи Хуҷанд дар хатти ҳуҷум бештар таваҷҷӯҳ зоҳир мекарданду барои голзанӣ зиёд мубориза бурданд. дар дақиқаи 41-уми рақобат ба футболбоз ва капитани дастаи Хуҷанд Дилшод Бозоров муяссар шуд ки тӯбро вориди тури дарвозаи Алтинасир созаду ҳамин тавр дастаи Хуҷанд бартариро ба даст гирифт. аммо як дақиқа мондан то анҷоми вақти асосии қисмати аввали дидор футболбозони дастаи Хуҷанд бартарии худро нигоҳ дошта натавонистанд. ҳамин буд ки бозам футболбоз Олтимурод Анадурдиев голи дуюми худро ба дарвозаи Хуҷанд зад ва ҳисобро 2-2 сохт. дар дақиқаи 86-уми рақобат футболбози дигари дастаи туркманистонӣ Мекан Сапаров бозам корти сурх гирифту аз майдон ронда шуд ва аз ин бартарие ки Хуҷанд дошт то охири вохӯрӣ истифода карда натавонисту бозии мазкур бо ҳисоби 2-2 хатм шуд. баъд аз анҷоми бозиҳои даври аввал ҳамакнун дастаи Насафи Ӯзбекистон бо касби 3 имтиёз дар зинаи аввали гурӯҳ мавқеъ гирифт. дастаҳои футболи Хуҷанд ва Алтинасир як имтиёзиро касб карданд ва зинаҳои дуюму сеюмро ишғол менамоянд. клуби футболи Олои Қирғизистон бошад бидуни имтиёз дар зинаи охирини ҷадвал мавқеъ гирифтааст. ҳамакнун дар доираи бозиҳои даври дуюми рақобатҳои гурӯҳӣ дастаи футболи Олои Қирғизистон бо Алтинасири Туркманистон ва Хуҷанди Тоҷикистон бо Насафи Ӯзбекистон бозӣ анҷом медиҳанд. дидорҳои мазкур рӯзи 17 май баргузор мегарданд. дар нишасти матбуотӣ пас аз бозии Хуҷанд ва Алтинасири Туркманистон саравалӣ аз гули Хоҷагилдиев сармураббӣ ва Алтимурод Анадурдиев ҳамлагари Алтинасир суханронӣ карданд. Хоҷагилдиев иброз намуд дастпарваронаш бозиро хуб оғоз накарданду аз назари функсионалӣ омода набуданд. сабабаш ҳам дар он буд ки ахиран Алтинасир бозиҳои сатҳи байналмилалӣ надошт, бинобар ин ба камбудиҳо роҳ доданд. вай дар посух ба саволи хабарнигорон дар хусуси кортҳои сурх гуфт кори доварон мушкиле надошт, онҳо корашонро хуб анҷом доданд. Алтимурод ҳам ки беҳтарин бозигари майдон дониста шуд иброз дошт кортҳои сурх корро бисёр сахт карданд, бинобар ин дар бозиҳои баъдӣ талош мекунанд камбудиҳояшонро ислоҳ кунанд. дар идома сармураббии дастаи Хуҷанд Рустам Хоҷаев ба назди хабарнигорон баромада дар хусуси бозӣ гуфт мо рақобатро хуб оғоз кардем, вале бозигаронамон дар назди дарвозаи худ ба хатогиҳо роҳ доданд. ӯ гуфт таҷрибаи нокофӣ ва дар бархи ҳолатҳо камбуди тамаркуз миёни бозигарон ба ин натиҷа оварда расонид. Хоҷаев дар ҷавоб ба саволҳои хабарнигорон ки чаро натавонистанд аз бартарият дар теъдод истифода кунанд таъкид кард ба назарам баръакс кам шудани бозигарони рақиб барои мо мушкилсоз шуд, зеро онҳо комилан мавқеи дифоӣ гирифта корро барои ҳамлагарони мо мушкилтар намуданд. дар доираи бозиҳои даври аввали ҷоми конфедератсияи футболи Осиё на танҳо дастаҳои Алтинасир ва Хуҷанд байни ҳам рақобат карданд, ҳамчунин дастаҳои дигари ин ду кишвар аҳали Туркманистон ва Равшани Тоҷикистон дар шаҳри Бишкек низ байни ҳам дидор анҷом доданд. дар ин вохӯрӣ дар дақиқаи 14-уми рақобат аллакай Равшан ва дарвозааш гол сар дод. муаллифи зарбаи нишонрас аз ҳайати дастаи аҳал Элман Тагаев гардид. дар дақиқаи 18-уми рақобат бартарии худро футболбозони дастаи аҳал дучанд сохтанд. бозам Элман Тагаев муаллифи дубл шуд ва ҳамаин тавр қисмати аввали вохӯрӣ бо 2 голи задаи Тагаев ба анҷом расид. дар дақиқаи 51-уми қисмати дуюми вохӯрӣ довари марказ ҷониби дарвозаи дастаи аҳал пеналти таъин намуд ва футболбози дастаи Равшан Далер Шомуродов бидуни иштибоҳ зарбаи 11-метраро иҷро намуда ҳисобро 2-1 сохт ва умеди мухлисони Равшанро бедор гардонид.
аммо дар дақиқаи 63-юми рақобат бозингари аҳал Гурбан Анаев маротибаи сеюм дарвозабони дастаи Равшан Рустам Ризоевро маҷбур кард то тӯбро аз дохили тури дарвозааш берун орад ва ҳамин тавр Равшан дар даври аввали бозиҳои гурӯҳии ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё дар гурӯҳи И аз тими аҳали Туркманистон бо ҳисоби 3-1 мағлуб гардид. дар гурӯҳи И ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё се даста шомил аст ки ҳамакнун баъд аз даври аввал дастаи аҳали Туркманистон бо касби 3 имтиёз зинаи аввалро ишғол мекунад. Дастаи Дордои Қирғизистон дар даври аввал озод буд ва ҳамакнун дар даври дуюм бо дастаи аҳал вохӯрӣ анҷом медиҳад. бозии мазкур низ санаи 17 май доир мешавад. баъди бозӣ бо дастаи аҳал сармураббии дастаи Равшан Ғайраталӣ Мираҳмадов дар нишасти матбуотӣ изҳор дошт ки дастпарваронаш нобаста аз натиҷа талоши зиёд карданд ки ба натиҷаи дилхоҳ ноил шаванд. Вай гуфт мутаассифона дар қисми аввали бозӣ ду голи тезкор ба дарвозаи мо зада шуд. пас аз он бозигарони Равшан чандин имкониятҳои хуби голзанӣ созмон доданд ва дар қисми дуюм бозигарони ҷавонро вориди майдон кардем ва каме ҳам бошад рафти бозиро тағйир додем, вале дар ниҳоят кори мо омад накард ва мағлуб шудем. Далер Шомуродов муаллифи ягона голи дастаи Равшан бошад, баъд аз бозӣ иттилоъ дод ки ҳанӯз ҳам шонси баромадан ба даври дигар барои мо пурра аз даст нарафтааст ва мо кӯшиш мекунем дар бозии баъдӣ натиҷаи дилхоҳро ба даст оварем.